салом ба модарон, салом ба хоҳарон, салом ба кулли тамошобиноне ки айни ҳол навори моро тамошо карда истоданд ва дастгирӣ мекунанд. Саломи худро ба ҳар яку яки шумо мерасонам ва аз ҳамаи шумо миннат дорам, ки канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, дар видеои гузашта ман шуморо ваъда карда будам, ки рецептии крема ман шуморо нишон медиҳам. Беҳад креми бюҷетния, дастрасай ба ҳар яку яки мо. ҳамагӣ мода тухм дар кора, шакар ва лимон. ин намуд крема метавонед дар тамоми намуд пухтупазотон истифода кунед. ход пирожнӣ, торт, рулет, капкейк, маффинки, тамоми намуд пухтупазда метавонед ки истифода кунед. Беҳад таъми хуб дорад. хулоса иҷода гирифтем 5 дона сафедии тухм аз зардиш ҷудо кардем. эҳтиёт карда ҷудо кунед, ягон капля зардӣ набиёяд дар даруни сафедии тухм, барои он ки вайрон мешавад. мо беземона тайёр карда наметавонем. иҷода мо гирифтем 280 грамм шакар, 100 грамм об. аралаш мекунем то ҷӯшидан шавад. баъде ки ҷӯшид, ним қошуқча лимонна кислота аралаш мекунем. чӣ хел мефаҳмем ки сиропи мо тайёр шудагия ё не? як қошуқда камтаракша мегирем, таги оби хунукда мемонем. агар ки дарав ях шава, ранги қанди хурӯзак борин, аллакай сиропи мо тайёр шудагия. плитаи паст мекунем, сироп ҷӯшидан мегирад. иҷода боша камтарак намак аралаш кардем ба сафедии тухм ва лад мезанем. кӯшиш кунед сироптон ба ранги карамел. хулоса иҷода сафедии тухма лад мезанем. тарзи тайёр кардана хуб тамошо кунед. ман ҳамаша нишон додагиам. бояд ки сафедии тухма то кадом вая лад занем. иҷода безеи мо тайёр шуд. як бор дигар лад мезанем. сиропа якбора бисёр нарезен, барое ки аллакай консистенсияи креми мо вайрон мешавад. ҳамхел оста оста аралаш карда лад задан гиред. баъди сиропа ҳамаша илова кардан 7-8 минути дигар лад занем то крем хунук шудана. баъди 7-8 дақиқаи дигар мо лад задан. бубинед чӣ хел креми ғафси хушрӯ шуд. креми мо қариб тайёр шуд. рости ман омадагим ба ин федератсия Россия фақат ами крем барои украшение мекуфтум. чӣ хеле ки медонед Тоҷикистонда дилалаб барои украшение беҳад назай, лекин сахт мешавад. баъди украшение кардан дар пирожни ё то як рӯз баъд сахт мешавад. аи крем сахт намешавад. беҳад креми назай. ҳам дастрасай, маҳсулоти зиёд дар кор нест, пули зиёд дар кор нест ва ҳамагӣ аз 4-5 сафедии тухм мо метавонем ки як торти калона ороиш диҳем. он чизе ки мо дар хонаҳоямон тайёр мекунем бояд ки намуди зебо ҳам дошта бошад. ҳам маззату лаззати хуб дошта бошад, ҳам намуди зебо дошта бошад. агар намуди хуб дошта бошад, ороиши хуб дошта бошад, ҳамон қадар иштиҳои одам кушода мешавад.
айҷада бошад дӯстони азиз, пирожни корзинка мепазем. мо дар инҷа лозимай 300 грамм сливочное масло, камтарак намак, орд, 4 зардии тухм ва 3 қошуқ пудраи шакар, сахарная пудра. Шакарша бисёр илова намекунем, барое ки кремаш аллакай худаш ширинай. ҳанам хел размери чормағз бар ин қулла карда мемонем. Якта дар қолабак андохта ба дастомон тунук мекунем. мо метавонем ки вай кати чӯбак кати тунук карда ягон қолаб кати бурида монем. ба фикрам ки хел осонтарай, ҳам беҳад равғанияй хамируш, ҳам беҳад осонай мулоимакай хамируш. ҳамашам хел андохта тунук мекунем ва мепазем. شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عرضي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا أحفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي имрӯза влоги мо ба охир расид. аз ҳамаи шумо миннат дорам ки то охири навор бо мо будед ва моро ҳамроҳӣ карден, канали моро дастгирӣ карден. аз ҳамаи шумо миннат дорам дӯстони азиз. то влогҳои оянда дар паноҳи худованди бузург бошед. худо ёру мададгори ҳар яку яки шумо. худо ҳофиз.